ассалому алайкум. апаву хоҳарони азиз, модарони азиз, ман шуморо ба кор даъват мекунам дар компанияи Фаберлик. ин компания яке аз компанияҳои беҳтарин аст. шумо ба кор даъват мешед ва дар ин компания шиносоӣ мегиред ва кору фаъолият мекунед. дар ин компания фоидаҳои зиёд дорад ва чизе ки барои шумо дар кор аст дар ин компания дарёфт карда мешавад. фоидаҳои компанияи Фаберлик: шумо ҳамаи маҳсулотҳои компанияи Фаберликро ба нархҳои дастрас ба даст меоваред. вақте шумо регистратсия мешед, шумо бе ягон маблағ, бе ягон ҳуҷҷат шумо дар компанияи Фаберлик регистратсия мешед ва кор ва фаъолият мекунед. вақте ки шумо кор ва фаъолият кардед, ҳамаи маҳсулотҳои ин компанияи Фаберлик